оё медонед то ҳол телефонатонро чанд бор дар заряд мондаед? салом тамошобинони азиз, умедворам сиҳат ва саломат ҳастед. имрӯз мехоҳам барои шумо ёд диҳам ки телефонатонро то ҳозир баъд аз харидорӣ намуданатон чанд маротиба ба қувват мондаед. барои ин кор ба ҷои зангзании телефон медароем ва дар ин ҷо ситорача панҷара ситорача панҷара 6485 панҷара ситорача ва боз панҷара ситорачаро пахш мекунем. дидед, дар ин ҷо рамзҳои ҳолати батареяи телефонатон пайдо мешаванд. мо дар ин ҷо MF02-ро мебинем. MF02. дидед дӯстони азиз? баъди ду нуқта дар ин ҷо шумораи аниқе ки дар тамоми муддате ки телефонатонро истифода мебаред, хулоса то ҳозир нишон медиҳад. дар ин ҷо чӣ хеле ки мебинед, ман телефонамро 1.5 сол шуд гирифтанамро, дар ин муддат 422 маротиба телефони худро ба заряд мондаам. аз рӯи маслиҳатҳои мутахассисон баъди 1500 маротиба ҳолати қувватдории батареяи телефонамон кам мешавад, аз кор мебарояд. тамошобинони азиз, шумо телефонатонро чанд маротиба дар заряд мондаед?